занҳо, вақте шавҳари шумо ё дӯстдоштаи шуморо тарк кард, ҳеҷ вақт зиқ нашавед. ба чӣ хотир? мегуфтанд ки як серпулро ёфт ё аз мо зеботарро ёфт, партофту рафт. аммо дар бораи муҳаббат он гуна гап мезад. мегуфт дӯстат медорам, ину он. гиря мекард. ин муҳаббат набуд, ин актёрӣ буд. дар асл ӯ кӣ буданашро нишон дод. ӯ фақат имкон надошт барои рафтан. ҳамин ки имкон пайдо кард, зеботарро дид, ину он, париду рафт. аммо аз ӯ ҳам боз парида меравад. ҳар норбон охир дорад. ба ин хотир зиқ нашавед. худоӣ кунед ки ин гуна инсонҳо аз шумо рафт. кӣ буданашро нишон дод. ба ин хотир дунё ду рӯз аст. як рӯз аз гузашт, як рӯзи дигармон. ба хубӣ гузаронедаш. зиқ нашавед зинҳор. кчорт ин гуна мардҳо. ба ин хотир дил ки доред, дилдор пайдо мешавад. фақат қадри худро бидонед.